созмони шаффофияти байналмилалие ки вазъи 168 давлатро аз назари олудагӣ ба фасод арзёбӣ кардааст мегӯяд соли 2015 ҳеҷ як кишварро намешавад пок аз коррупсия номид. дар миёни ин кишварҳо Тоҷикистон ҳам аст ки бо 26 хол дар раддабандии олудагӣ ба фасод дар мақоми 136 қарор гирифт. дар ин кишвар мегӯянд муҳаққиқони созмон фасоду коррупсия бештар низоми додгустарӣ, ниҳодҳои қудратӣ ва шохаҳои ҳукуматро олуда кардааст. дар ин бора суҳбате доштем бо Светлана Савицкая, ҳамоҳангсози барномаҳои созмони шаффофияти байналмилалӣ дар кишварҳои Аврупо ва Осиёи марказӣ ки ба саволҳои мо тавассути скайп аз Олмон посух дод. Светлана, вазъи фасодро дар Тоҷикистон бар пояи гузориши шаффофияти байналмилалӣ чӣ гуна арзёбӣ мекунед? тоҷикистон имсол 26 хол гирифт, порсол 23 хол дошт, вале ин тафовут хеле андак аст ва ҳеҷ маъное надорад, ба он хотир ки раддабандӣ вобаста аз шумори кишварҳои таҳқиқшаванда метавонад дигар шавад. агар ин тенденсия 3-4 соли оянда идома кунад, мо гуфта метавонем ки воқеан вазъ дар Тоҷикистон беҳтар шудааст. бояд гуфт ки аз рӯи шохиси мо ҳар кишваре ки камтар аз 30 хол гирифтааст ба маъноест ки аҳволаш хеле бад аст. ин ба он маъност ки дар кишвар коррупсия хусусияти ҳамешагӣ гирифтааст, амиқ реша давондааст ва дар мисоли дигар ҷумҳуриҳои Осиёи марказӣ гуфтан мумкин аст ки минтақа аз ин назар рукуд кардааст, яъне шах шудааст. ҳеҷ беҳбудии системаноке феълан ба назар намерасад. кадом бахшҳо бештар аз ҳама фасодзада ҳастанд ва то куҷо мубориза бо фасод дар Тоҷикистон самарабахш аст? шохиси фасод ба фаъолияти сохторҳои давлатӣ баҳо медиҳад. айни замон мо ба кори низоми додгустарӣ ва ҳам ҳифзи ҳуқуқ ҳам баҳо медиҳем. дар Тоҷикистон ҳамин ду соҳа мушкилӣ аз ҳама беш доранд. дар ҷои сеюм хадамоти давлатӣ қарор дорад ки кори худро начандон босифат иҷро мекунад, аз чашми ҷомеа пӯшида аст ва дар баробари шаҳрвандон гузориш намедиҳад. дар ҳама сатҳҳо бархурди манфиатҳо мушоҳида мешавад, ҳам дар сатҳи боло ва ҳам миёнаву поин. ҳаҷми маоши хизматчиёни давлатиро касе намедонад. ҳеҷ кас декларатсияи даромади онҳоро намебинад. аз ҳамин хотир ҳамин се бахши умда, низоми додгустарӣ, бахши интизомӣ ва ҳам сохторҳои давлатӣ мушкили хеле зиёд доранд. То есть судебная система, правоохранительные органы и государственный сектор, государственные учреждения. Многие эксперты называют проблему коррупции. бисёр коршиносон мегӯянд ки коррупсия як масъалаи сиёсӣ аст. шумо ба ин андеша розӣ ҳастед? Политический характер, согласны ли вы с этим мнением? Ну, естественно, тут все зависит от политической воли и от того, какой... бешубҳа ҳама чиз ба иродаи сиёсӣ бастагӣ мегирад. муҳим ин аст ки раиси ҷумҳурӣ ва эътилофи раҳбарикунанда дар масъалаи мубориза бо фасод чӣ иқдом мекунад. вақте иродаи сиёсӣ несту худи масъала аз боло пайдо мешавад, аслан дар бораи кадом тағйироте суҳбат карда намешавад. мо наметавонем дар бораи беҳбудёбии вазъ гап занем, вақте дар мубориза бо коррупсия ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳеҷ нақше надорад. манзури ман созмонҳои ҷамъиятӣ аст ки ҳеҷ рабте ба ҳизбҳои сиёсӣ ва ё ҳукумат надоранд. мо наметавонем дар бораи мубориза бо коррупсия вақте суҳбат кунем ки дар кишвар ҷараёнҳои солими сиёсӣ, рақобати сиёсӣ вуҷуд надошта бошад. вақте танҳо як ҳизби якранг вуҷуд дораду ҳамаро назорат мекунад, намешавад гуфт ки ин чиз метавонад барои муборизаи босифат зидди коррупсия хизмат кунад. Сказать, что это как-то способствует качественной борьбе с коррупцией.